Добрый вечер, дорогие наши друзья. Ассалому алайкум, ҳамватанони азизу гиромӣ. Хеле хушнудам, ки шумо дар ин ҷо ҳастед. Хеле миннатдорам, ки шумо дар ин нафаҳмидам. Комрон, Комрон, ҳозир сар мекунам, ҳамватанони азизу гиромӣ. Нашудааст. 2 минут. Оҳо, марҳамат намоед. Имрӯза дарсе, ки имрӯз ман гап мезанам, ин яке аз дарсҳои беҳтарин аст. Имрӯз шанс ҳаст, ки ману шумо суҳбат кунем. Ҳозир Инстаграмам включить кунам, барои ма қадар интизор шудистудагӣ. Вот, ҳамватанони азизу гиромӣ, мумкин ки шумо баъзан китобҳои мана хондагӣ бошед, мумкин ки баъзан дарсҳои мо ба хабар дошта бошед. Ман дар бораи пул гап мезанам, дар бораи идора кардани пул, дар бораи кор фармидани пул. Яке аз китобҳои беҳтарине, ки ман навистагиам, ин «Ман ва пул» аст. Забони русиш қати «Я и деньги», тоҷикиш қати «Ман ва пул». Чиза ман дар дарсҳои худам дар ҳамин 22 соли таҷрибаи корим фаҳмидагӣ ҳастаму дарс мегӯям. Роҳҳои чӣ хел карда аввал фикронаи именно молиявия зиёд кардан дар кор аст. Вақте ки шумо фикронаи молиявӣ доред, шумо пайдо мешавад возможность, ки ана ҳамин нақшаи ояндаи худатон, молиявии ояндаи худатонро доштагӣ бошед. Не ки аз чӣ сар мешавад? Пула управлять карданаш, саришта кардан, управлять кардан аз ҳамин хоҷагии худ, аз даруни хонаи худатон, то есть ҳамон финансовый моделе, ки даруни хонатон ва чӣ хел пула идора кардана сар мекунед, ҳамин сар мешавад. Одамо гумон мекунад, ки пули бисёр дар кор, ки ва управление ёд гирид. Не, аввал пули кам қатъи управление ёд гирифтан дар кор. Агар ки шумо пули кам қатъи саришта кардани пули, управление пула надонед, пули калон қатъи кардан тем более наметавонед, чунки пули калон қатъи проблематон бо бисёртар мешавад, бо мушкилитон бо бисёртар мешавад. Барои ин, барои ҳамон аз пули кам сар кардана беҳад зарур аст. Одамо се хел мешаванд. Нигоҳ кунед, чор категория одамо ҳаст. Якум категория одамо гумон мекунанд, ки пула пасандоз кардан шарт нест ва ё вообще ин корро намекунад. Гумон мекунад, ки ҳарчи Худо дод, метиҳад, Худо надод, наметиҳад. Ё гумон мекунанд, ки пасандозам накунам, ки якобы ин тақдирам ба будааст. На самом деле пасандоз кардан ин тақдир нест. Тақдир дига ҳаст, ана интихоб дига ҳаст. Якум категория одамо ин корро намекунад тамоман, фикраш намерасад, ақлаш намерасад ин чизҳо. Ва дигар одамое, ки сарватманд шудагиан ё муваффақ шудаги ҳастанд, просто повезло, просто ин ба хай ҳамин Худо додааст, я ҳамин хел фикр мекунад. Лекин Худо ҳама ба додагӣ аст. Барои ҳамин қадар ин якум категория одамо пул пасандозам намекунад, фикр ҳамин хел кор карда, ҳамин хел умраш мегузарад: муҳтоҷмандӣ қатӣ, маҷбурӣ қатӣ, камбудиҳо қатӣ, азобҳо қатӣ. Фақат тақдира гунаҳгор мекунад, ҷамъията гунаҳгор мекунад. Ғарибам ман, ғарибам гуфта, шер хонда мегардад. Дуюм категория одамо ҳаст. Дуюм категория одамо пасандоз кардан мехоҳад, мефаҳмад, ки пасандоз кардан дар коре, не ки пасандоз кардан наметавонад, аз сабабе ки даромадаш камай, хароҷоташ бисёре. Мисол, як одам кор мекунад, панҷ кас ё шаш кас дар оила зиндагӣ мекунад, ё ки як одам даромад дорад, панҷ кас, шаш кас расход дорад. Сеюм категория одамо чӣ хел аст? Сеюм категория одамо пула пасандоз мекунад ва ё мефаҳмад, ҷамъ карда, ҷамъ карда, баъд расход мекунад. То есть сеюм категория пасандоз кунад. Ин сеюм категория одамо ва пасандоз мегирад, не ки баъд итоги всё равно расход мекунад, конце концов. Ин сеюм категория одамо ҳаст. Всё равно ман ин сеюм категория одамо, ин менталитети падару модари ману шумо. Падару модари мо ҳамин хел буданд, падару модаро ҳамин менталитет қати калон шуданд: ҷамъ кун, ҷамъ кун. Бо хароҷот кун, ҷамъ кун, ҷамъ кун, хона ремонт кун, ҷамъ кун, ҷамъ кун, мошин хар, ҷамъ кун, ҷамъ кун, фарзандата тӯй кун. Ин менталитети мо ҳаст, ин чи. Барои ҳамон ҳозир, агар шумо нигоҳ кунед, як қисми мардуми мо, як қисми фарзандҳои мо уже 5 сол аст, 10 сол, баъзе касо мумкин ки 15 сол, 20 сол аст, ки мерад мардикоре, мардикоре мекунад, гашта мебиёд, бо ҳамон пулои ҷамъкардагиша расход мекунад, бо аз сари нав мерад, бо аз сари нав мерад, бо кор мекунад, кори сиёҳ, мана ҳавои хунук ба ё савдо ба ҳаст, ё ки продавец аст, ё ки стройка ба кор мекунад. Кор тамом кард, омад, гашта ба хона, бо ҳамона расход мекунад, бо обратно гашта мерад. Ҳамин модель уже такрор шуда мегирад сол аз сол, сол аз сол, чандин соло ҳамин хел такрор шуда рафта истода. Ана ин сеюм категория одамо ҳаст. Чорум категория одамо. Чорум категория одамо чӣ хел аст? Ва ё пула мефаҳмад, ки пула пасандоз кардан дар кор, ҳам пула идора карданаша мефаҳмад. То есть ва мефаҳмад, ки пул коргари хубай, пула корфармидана ёд гирифтан дар кор. Дар ҳақиқат пул коргари хубай ва агар ки фаҳмед, ва корфармидан метавонед, нафаҳмед, корфармидан наметавонед. Тамоми одаме, ки муваффақ шудагиаст дар ин дунё, пулдор шудагиаст, вай худаш кор намекунад, вай фикраш кор мекунад. Вай худаш кор намекунад, вай нақшаи кашидагиш кор мекунад. Коргари вай пулаш аст. Просто нақшаи бақувват корфармида, пула корфармидана ёд гирифтан дар кор. Ин чорум категория одамо. Ҳамин чорум категория гузаштан зарур. Шумо коре кардан дар кор, ки пул шумо ба кор кунад. Барое ки пул шумо ба кор кунад, нақшаи бузург доштан дар кор. Барое ки пул шумо ба кор кунад, фаҳмиш дига буданаш дар кор. Нақшаи дигару стратегияи дигару фаҳмиши дигар куҷо пайдо мешавад? Илми дигар омӯхтан дар кор. Илми ранге ки мошина ҳай кардан ёд мегирӣ, компютер истифода бурдана ёд мегирӣ, ранге ки ман ҳамин мисол гӯем, дигар хӯрок пухтана ёд мегирӣ, самолёта ҳай кардана ёд мегирӣ, ана ҳамин хел ҳамина управление пулам ёд гирифтан дар кор, ина хондан дар кор. Просто мардуми мо ба як одат шуда мондагӣ, ки илм ба пул додан ба ҳавас надорад. Пулдорашам илм ба пул додан намехоҳад. Ин сабаби он надорад, ки во пул надоранд. Не, доранд. Ҳамон пул ба мерад, тӯй мекунад, тӯй ба дабдаба кунад, гумон мекунад, ки ман обрӯ мегирам, вай фоидааш бисёртар аст. Ё ки меда ягон ба дабдаба мехарад, мошина шалиш мекунад, ё ки телефони дигар мегирад. Агар ки мо гӯем, ки во пул надорад, ин гап хато ай. Чиба ки во пул дорад, не ки илм ба пул додан ба ҳамон чи фаҳмишаш нест. Не ки ана як аҷоиб характер дорад халқи мо. Барои фарзандаша мактаби олӣ ба дохил кардан, ахирун либосашам бошад, ки охирон гӯспандаш ё говашам бошад, ки мефурӯшаду мебарад мактаба, лишь бы студент шавад писарам, лишь бы бачам шавад, ки дар байни хештабор, дар байни мардуми маҳалла, дар байни мардуми деҳа ё дар байни мардуми посёлка ман нагӯм, ки бачи фалончи намехонад. Нангу ор дорад, ҳамин чиба ҳамин кора мекунад. Не ки худаш хондан ба ҳавасаш нест, фаҳмишаш нест. Бо ҳам бачаш ба ахирон пула расход карда мебарад, мактаби олӣ дохил мекунад. Не ки бачаҳошон бо намехонанд, як қисме бо тамоман намехонанд. Анакун чорта проблеми дига аст. Ин студентое, ки мо дида истодем, чӣ хел? Як қисме ваё дохил мешавад, намехонад, то курси панҷа нормально намехонад. Як қисми дигаш, гӯем, мехонаду, то есть як қисмаш тамом намекунад, курси ду, курси се мепартоду. Ин қисми якум, як гурӯҳи якум. Гурӯҳи дуюми одамо, студентҳо, ана мехонад, мисол, мактаб, не ки ҳам ба илм намеомӯзад, аз сидқи дил илм намеомӯзад, просто ҳам ту мерад, мебиёд, мерад, мебиёд, мерад, мебиёд. Қисми сеюмаш бошад, хонда тамом мекунад, мекунад, не ки ҳамон кори карда истодагӣ, даромаде ки ойлике ки мегирад, зиндагиш намегузарад. Дидед, ҳама ино якдигариш қатъи вобастагӣ дорад, ҳама ино. Барои ҳама қадар чиба ки ҳамон бача худаш фикронаи ояндаша сохтанаш зӯраш нарасидааст, ақли ҳамон оянда сохтан худо ҳавай ба додагиш нест. Ин чӣ гуфте гап? Чунки болои худаш кор карданаш дар кор, барои ки ин чи пайдо шавад. Барои ҳамин қадар, ҳамватанони азиз, гиромӣ, аз чӣ сар карданатон дар кор барои пула пасандоз кардан? Аз анамин дарсҳои оддитарин сар кардан дар кор. Баъд болои худ кор кардан сар кардан дар кор, пула пасандоз кардан ёд гирифтан дар кор. То пула пасандоз кардана ёд нагиред, зиндагӣ пеш намерад. Ина хотир набароред. Се чӣ гум навъе муносибати пул қатӣ вай аст, муносибат дорем мо пул қатӣ. Се навъи муносибат дорем. Якум, пула кор кардан. Ҳаме одам пула кор кардан метод, ҳаме одам пула кор кардан метод, як кас зиёдтар, як кас камтар. Дар замин талаби мактабам пула кор кардан метод. Бачо, талаби мактабам мерад, мошина мешуд, пул кор мекунад. Ҳамту нигоҳ кунед. Мусор мардорад, пул кор мекунад. Подъезда мешуд, занаке ки ҳамин пирунсола, кампира кам пул кор кардан метавонад. Фақат камтар як кас камтар, як кас зиёдтар. Ана ин як роҳи муносибати пуле, пула кор кардан, то есть зарабатывать деньги, пула кор кардан. Яке агар ки ин роҳа шумо интихоб кунед, ин роҳ қати шумо ягон вақт муваффақ намешавед. Пула кор мекунам гуфта, аз паси пул рафтан гиредага, фақат саломатитонро бой метиҳед, умратон мегузарад, вақт мегузарад, даромади шумо зиёд намешавад. Ҳамин камакак даромадтон мешавад, ки зиёд намешавад, он дараҷае ки шумо мехоҳед, намешавад. Ин як муддати аввал ба шумо ба ёрдам мекунад, баъд не, баъд ин шумо ба зарар мекунад. Чунки пул мушкилтар аст нисбати пула кор кардан. Пула кор кардан осонтар, пасандоз кардан қиинтар. Фаҳмидед? Кор кардан осонтар, а вот пасандоз кардан мушкилтар. Ҳар кас пасандоз кардан наметавонад пула. Фаҳмидед? Пасандоз кардан ду баробар, се баробар мушкилтар аст, чем пула кор карданаш. Мумкин ки шумо чандин боро ҳамин худатонро ваъда кардагӣ бошед: ман ҳамин, ман ҳамин пула расход намекунам, ман ҳамин пула пасандоз мекунам. Ахири оқибат чӣ шуд? Ҳавая кардед ё накардед? Ахири оқибат тонистед? Ман ҳамин пула расход намекунам, мисол, як маҳ ё 2 маҳ ё 3 маҳ ман нигаҳ дошта местам. Ахири ҳам пул дастон ба ҳозир ба ҳаст ё не? Ман бовари комил дорам, ки бисёротон вай пула нигаҳ доштан натонистед, вай пул нешуд, бурафт. Накун. Сеюм этапи муносибати ману шумо, сеюм этапи муносибати ману шумо пулқатӣ, пула управлять кардан, идора кардан. А ҳама кори қиинтарин дар дунё ин пула управлять карданае. Чунки пула управлять кардан доимо ва шумо ба як, чӣ гум, як эҳсосот аст, як шумо то хоҳиш мекунед, ки ин кора кунам, то хоҳиш мекунед, ки вай кора кунам. Чандин одамо мебиёд пештон, ҳаме вай одамо предложение метиҳад шумо ба, ҳаме одамо ки ва мехоҳад, ки шумо пултуна вложить кунед проблемаҳои вай ба. Хештон мебиёд, ҳамсоятон мебиёд, додару хоҳартон мебиёд. Медонед, ҳазору якта проблема шумо пайдо мекунед. Як кас донад, ки шумо пул доред, ҳаме проблемаош гардани шумо ба бор кардана сар мекунад. Ана як қисми дига одамо мебиёд, мехоҳад, ки пули шумо қати проблемаи бизнесаша ҳал кунад. А шумо барои вай пул пасандоз кардагитон неку, барои худатон пасандоз кардагӣ, шумо нақшаҳои худатон аст. Ва ё мебиёд, бо баъзеш ба гап пул натӣ, хафа мешавад. Хафа мешаду мегӯяд, ки ман хай гумон мекардам, ки шумо акун метиҳед гуфта ман омада будам, ё ин хел, он хел гуфта. Шумо ягон кас ба вай нестед ко, шумо нақшаҳои худатон буданашро. Одаме ки диққат кардаистед, пул қати кадом одам муваффақ мешавад? Ва ҳамон одам муваффақ мешавад, ки аз рӯи нақшаи худаш кор кунад. Одаме ки аз рӯи фикри дигарон кор мекунад, аз рӯи фикри халқ кор мекунад, омма кор мекунад ва ягон вақт пеш намерад. Чунки массовый народ, то есть халқи бисёре, ва ё кор надорад нақшаи шумо ба, ё кор надорад ояндаи ҳаёти шумо ба ё ки бизнеси шумо ба, ва ё ҳар як гапи худашо гуфта мегирад. Бовар кунед, дар даруни мардум як гапҳои лаққи бисёре, ки як гапҳои бенуре, гапҳои нодаркоре, гапҳои ношоиста ҳамақа бисёре ҳаст, ки бовар кунед, на, як гапҳои ҳамақа бисёре ҳаст, ки шумо бояд гӯш кунед, ки шумо запутаться мекунед. Шумо наметавонед, ки ҳама ба маъқул шед. Пайғамбаро ҳама ба маъқул набуданд, шумо ки ҳастед? Пайғамбарои одамо игнорировать карда вай мекарданд, пайғамбаро таъна мекарданд, пайғамбаро мегуфтанд, ки дурӯғгӯ мегуфтанд. Шумо ки ҳастед? Барои ҳама қадар ҳазоре кунед, ки дили мардума ёфтан намешавад, ҳама ба маъқул шудан намешавад. Як қисми одамо ҳаст, ки доимо шумо ба ӯ ба маъқул нестед. Фаҳмиданед? Як қисми одамо ҳамин хел аст, ки шумо ин дунё ҳамин хел будааст. Статистика чӣ хела? Статистика ҳамине, ки 10% ё, нигоҳ кунед, то 10-15 фоизи ҳамин мардум ҳама вақт против миллати худаша, муқобили давлати худаша, муқобили халқи худаша. Ин дунё пайдо шуданаш ҳамин хел буда. Фаҳмида истодед? Аз таърих пайдо шуда ҳамин хел омада, омада, омадагӣ. 10-15 фоизи мардум против фарзанди худаша, против додари худаша, муқобили додари хешбори худаша. Фаҳмида истодед? Ин статистика, ина ҳеҷ ки нигоҳ кардан наметавонад. Дар як корхона кор мекунед, ҳамон корхона, ҳамон одамо ҳамон корхона ойлик мегирад, фарзандаш мебинад, мехӯрад, бо муқобили ҳамон корхона гап мезанад, бо муқобили ҳамон корхона кор мебарад, дуздӣ мекунад, ки ҳамон корхона банкрот мешавад, конце концов. Фаҳмида истодед? Муқобили ҳамон корхона хитригӣ мекунад, ҳаромхӯрӣ мекунад. Ҳаме ҳамино. Ҳамон ҳаракатое, ки ҳамон одамо мекунанд, ин муқобили мақсади ҳамон корхонаа. Даруни ҳамин тамоми фарзандотон ба дар панҷта, шашта фарзанд доред, ҳамон ба ҳам якта немташ мебурад, ки проблема мешавад. Ҳама ба дигаро кор карда, ҳава кашола карда мебарад. Ин статистика ҳамин хел будааст, фаҳмида истодед? Барои ҳамон ҳама ба маъқул шудан ақлӣ не, ҳама ба. Барои ҳамон шумо фикри дигаро қати кор накунед. Хостед, ки сарманд шавед, фикри ягон кас қати кор накунед, фикри массовый халқ қати гӯш накунед. Гапи ягонташа, гапи воя гӯш кунед, ага пеш намеред. Шумо нақшаи ҳаётии худатона доред дар кор, особенно вақте ки гап дар бораи пулу, гап дар бораи сарватмандӣ мерад, ҳамон вақт ба шумо бурд мекунед. Анакун, маслиҳата ки пурсидантон дар кор? Маслиҳата ҳама одаме пурсед, ки ҳамин кор ба мутахассисай, ҳамин кор ба профессионалай. Мана мисол гӯем, як бор ман чор бор маслиҳат пурсидаги акои родной худам, чор бор маслиҳат пурсидаги акои родной худам, ҳамин чор борам бой додагӣ. Пештатар будем, ин то солҳои 95, то 2000, то 2001, 2003, 2004, ҳамин чанд боре ки маслиҳат пурсидагам, бой додагам чор бор. Дигар ман маслиҳат намепурсам. Як рӯз якта хишбача мана гуфтанд, ки шумо маслиҳат намекунед, ба ман калонсол, шумо мо маслиҳат намепурсед. Ман гуфтам: «Гӯш кунед, шумо гаишник ҳастед, ман дар бораи документи мошина шумо маслиҳат мепурсам? Ман дар бораи ман ҳамин корое, ки шумо мутахассисе, ҳамун ба маслиҳат мепурсам. Аз вай корое, ки шумо ҳамун ба маслиҳат мутахассис нестед, ман шумо маслиҳат бояд пурсидан мазмун надорад. Ман бояд аз шумо ин чиза напурсам, чунки ман агар шумо пурсам, шумо маслиҳати ду все равно наметиҳед. Шумо мана, наоборот, калли ман ба шубҳа ҷо мекунед, фикри хом ҷо мекунед». Баъд дута, сета мисол овардам, баъд одам ором шуд, баъд одам қоил шуд, ки ҳа, дар ҳақиқа ҳамин хел будааст. Нигоҳ кунед, я вақте ки шумо ҳамин фарзандатон касал шавад, пеши ки вай фарзанда мебаред? Пеши духтур мебаред ё ки пеши любой одам? Иҷмал шумо пеши шофёр намебаред ку, пеши духтур мебаред. Намегӯед, ки ҳа, хай, ман ту ба боварӣ мекунам, э, ту ҳамин шофёри ку, ту одами калонсоли, ту ман 2 сол калони ё 5 сол калони, биё, ҳамин фарзанди мана оператсия кун, ту ҳамин, ту сантехник ку, ту ҳамин труба пруба ҳар рӯз труба резать карда гашти ку, биё, ҳамин фарзанди мана оператсия кун, ту мефаҳми. Ин хел намекунед ку, шумо фарзандатонро пеши духтур мебаред. Ҳаминам ҳамин хелай, ҳамон одаме қати маслиҳат пурсед, ки ҳамин кор ба реально мефаҳмад, фаҳмиданед, ҳамин кор ба фаҳмиш дорад, ҳамин кора кардагӣ ҳаст, ҳамин кор ба таҷрибаи корӣ дорад. Ҳамон пурсидан дар кор, ҳамон маслиҳат кунед. Мазмуни гапи ман чия? Маслиҳата ҳама накунед. Синну сол дига, дониш дига будааст. Мо пештатар гумон мекардам, мана тарбия карда гуфта буданд ки, мана тарбия карда гуфта буданд, ки ҳамин калон всё равно калонай. Ман гумон мекардам, ки дар ҳақиқат действительно намехел. Ҳо, одами калона пурсед нисбати шариат, нисбати муносибат, нисбати ҳаёт пурсед, не ки кор. Вақте ки гап дар бораи пул мераду гап дар бораи специализация мерад, а профессионал пурсед. Шумо фарзандтона пеши одами калон намебаред, ки мана, ту одами калон, ту 90 ба бурмадем, ба чи мена лечение кун? Ва ин кора наметод кардан. Шумо пеши духтур мебаред, шумо гапи духтура мегиред. Ана ҳамон подход а тамоми ҷоба карданатон дар кор, ҳамон подход а ҳаме ҷоба буданаш дар кор. Барои ҳамон вақте ки гап дар бораи пул мерад, гап бораи чӣ мерад, ҳамон одам маслиҳат пурсед, ки ҳамин кор ба муваффақ шудагӣ аст, бо ҳамон соҳиби шумо фаҳмад. Ҳами бизнесмен фарқ нест, бачаҳо. Ман мехоҳам, ки шумо фаҳмед. Баъзе бачаҳо мебиёд, мегӯяд: «Маълим, ман рафта фалончи, фалончио ва ё бизнесмени калон, ҳамоно қати маслиҳат пурсидам, гуфт, ки намешавад». Ба ман гуфтам, ки гаптон туриду, гаптон ҳаққо. Ҳамин бизнеси шумо ба ҳамон одам профессионал ме? Ва гуфт, ки бизнеси вай одам чӣ хеле ай? Вай одам бизнесаш строительный. А шумо чикор кардани? Ман клиника кардани. Хорошо, а ҳамон совет ҳои, маслиҳатое, ки вай одам дод, 20 фоизаш дуруст аст, 80 фоизаш тури намебиёд. Вай одам ман ба ҳайрон шуда нигоҳ кард, гуфт: «Чӣ ба, чӣ ба?» Гуфтам: «Соҳаи шумо ва одам намефаҳмад. Вай соҳаи шумо ба бизнесмен муваффақ шудагиш не, ҳамон соҳаи худаш вай муваффақ». Барои ҳамон ҳар як бизнесмена ин чизи шумо гуфтаги, мисол, вай надорад, чӣ гум, таҷрибаи корӣ надорад. Шумо ба чӣ гуфт? Барои ҳамин қадар беҳақ хуб. Барои чи ин гапа гуфтастам? Барои он ки ман мехоҳам, ки нуқтаи назарияи шумо пухта шавад, нақшаи шумо пурра шавад, ана решение, ки шумо қабул мекунед, интихоби шумо пурра шавад. Вақте ки интихоби шумо пурра шуд, вай результат однозначно метиҳад, вай результати хуб метиҳад. Ман просто як 20 сол барин, як 10 сол, камаш ба 10 сол, 15 сол барин, ягон кас қати маслиҳат накардам, именно мардуми ҳамин гирду дини худам қати, хешу табор қати, дигаро қати. Баъд корам пеш рафт. Ки маслиҳат кардам? Ҳамон одамое ки ҳамин корро мутахассиса. Ман рафтам хондам, ҷамъ карда пул дода хондам. Барои ҳамон тақдири ман дига шуд. Барои ҳамон тақдири ман дига шуд. Агар шумо диққат карда бинед, бачаҳои пулдор тоҷик нестме? Да пур аст бачаҳои пулдор тоҷик. Яки ҳаме вай ранги ман нашуда. Бачаҳои Россия рафтаги кам ҳаме ранги ман. Пур бачае ки Россия мерад, ҳозирам мерад, ҳазорҳо ҳазор бачаҳо мерад Россия. Не ки ваё ҳамон бозора қапиду ҳава қапида шист. А ҳамон бозор боло берун набаромад. А ҳамон бозор чӣ гум? Хондан ман нагузашт. Ман камакак пул кор кардам, хондам. Камакак пул кор карда, бо хондем. Ҳамин хел карда, аста-аста ман дига шудам. Баъд муҳити ман дига шуд. Муҳити ман дига шуд, гуфтагим чӣ гап? Атрофи ман ба дига одамо пайдо шудан гирифт. Одамое ки аз ман донотар буд, одамое ки аз ман фаҳмотар буд. Фаҳмиданед? Одамое ки донотару илмаш зиёдтар буд. Ман вақте ки круги во ба шистан гирифтам, вақте ки дарсҳои во ба рафтан гирифтам, аста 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 ҳамон чи мо ёд гирифтем. Фикри шумо қатъи дарё ба об бисёр аст ё ки уқёнус ба? Диққат, фикри шумо қатъи дарё ба об бисёр аст ё ки уқёнус ба? Уқёнус ба об бисёр ба? Куҷо ба об бисёр аст? Уқёнус ба об бисёр аст ё ки дарё ба? Оҳо, агар шумо диққат карда бинед, ҳама просто харитаи дунё ҳам ту гирифта нигоҳ кунед, маълум аст. Ҳамин харитаи дунё ҳам ту гирифта нигоҳ кунед, сразу мефаҳмед дарё ба об бисёр аст ё уқёнус ба. Уқёнус аз заминам калон аст. Ҳам ту диққат карда агар нигоҳ кунед, сразу мефаҳмед уқёнус ба об бисёр аст. Мумкин ки ҳазорҳо маротиба уқёнус ба об бисёр бошад. Не ки уқёнус аз майда ҳак дарёчаам отказ намекунад. Аз майда ҳам дарёчаам ягон вақт отказ намекунад уқёнус. Ба ҳамин қадар бузургиш, ба ҳамин қадар чӣ гум калониш, ба ҳама аз дарёчаи майда ҳам отказ намекунад. Барои ҳамон кадом вақт ба шумо тавоно мешавед, кадом вақт ба шумо доно мешавед? Ҳамон вақте ки шумо як умр шогирд мемонед, як умр омӯхтана ёд мегиред. Аз любой инсоне ки бошад, аҳавай омӯхтана ёд мегиред. Одамое ки мефаҳмад хеле бисёр аст, одамое ки дор хеле бисёр аст. Шумо атмосфератон дига кардан дар кор. Ана ҳамин ёру рафиқатона, хешу таборатона ва ҳамон одамое ки қаттитон ҳамсӯҳбат аст, як круге ба бояд шумо ҳамсӯҳбат бошед ки аз шумо донотар бошад. Як круге бояд шумо ҳамсӯҳбат бошед, ҳамкор бошед ки ва ё аз шумо ду зина баландтара бинад, фаҳмад ва шумо тез ёд мегиред, тез пеш мебаровед. Барои ҳамин қадар ҳамин сар кунед, ҳамин сар карданатон дар кор. Ёру рафиқи худатона, гирду дини худатон ба ҳама одамо қати шинухез кунед ки ва ё аз шумо донотар аст. Ҳама одамо шинохоз кунед ки ва ё аз шумо тавонотар аст. Баъд шумо пеш мебаровед. Агар ки шумо ин корро накардед, шумо ақиба меред. Баъзе одамо гумон мекунад ки вақте ки ман ин хел мегӯям, баъзеҳо чӣ мегӯянд? Баъд ман ёру рафиқам чи? Ин ноодамӣ мешавад, нисбати ёру рафиқи ман ин беҳурматӣ мешавад. Ин хел фикр мекунад. Не, бародаро, вақташ ба вақте ки шумо ёш будед, шумо детский сад ба мерафтед. Детский сад ба ки мерафтед, аста аста синни солатон калонтар шуд, шумо куҷо барафтед? Шумо рафтед мактаби миёна. Лекин вақте ки мактаби миёна рафтед, гирду дини атрофи шумо ба дигар одамо пайдо шудан гирифт. Он бачае ки қатъи шумо детский сад ба буд, ҳамаш нарафт ку мактаби миёна. Вақте ки шумо мактаби миёна тамом кардед, мактаби олӣ барафтед, бо дигар хел одамо гирди шумо ба ҷамъ шуд. Бо як қисми умри шумо ба дигар хел круг ба фуромадед. Мактаби олӣ ба тамоман дигар одамо буд. Ҳаме одаме ки мактаби миёна қатъи шумо буд, мактаби олӣ ба нарафт. Баъд аз мактаби олӣ шумо армия рафтед ё ки кор барафтед, бо дигар хел одамо гирди шумо ба ҷамъ шуд. Ин чи мазмуни оне дорад ки шумо предатель? Ин мазмуни оне дорад ки шумо одами хуб нестед? Ин мазмуни он надорад, ки шумо, чӣ гум, аёр рафиқ рӯ гардондед. Не, ин мазмуни ина надорад. Ин мазмуни он дорад, шумо калон шуда истодед, шумо тавоно шуда истодед, шумо боло рафта истодед. Ин мазмуни он надорад, ки шумо бузург шуда истодед. Барои ҳамин мактаби олия тамом карда, кор ба буромадану вай ина шумо социальный иерархия да, ина хоҳиши шумо қатъи, ин хоҳиши ҳамин ин общество ва ҳамин чиз формировать шуда шудагӣ, ҳавай қатъи боло рафтан мегиред. Не ки баъд аз оне ки мактаби олия тамом мекунеду, чӣ, ҳамин кора худатон бояд давом додан гиред. Ман ҳамин чиза 10 бор такрор кардам, 10 бор. Я менял окружающее себя 10 бор, аста аста, аста аста, аста дига карда, дига, дига, дига карда, окружающий худа дига карда ман рафтам. Ҳамина 10 бор ки дига кардам, фаҳмиши ман дига шуд. Аста аста ёру рафиқи пеши хати дидед, ки они тащит вас назад, они тащит вас назад. Ин ошхӯрию ин чойхӯракотон бефоида. Умрат мегузарад, умрат ҳамон чойхӯра хати мегузарад, умрат ҳамон асббозӣ хати мегузарад, умрат ҳамон гапу ғайбат кардан хати мегузарад. Ягон чизи беҳтари ҳаётат пайдо намешавад. Ин круг ба ки буромадӣ, мақсад гузор, ки як қадами дигар круги боло бубурӣ. Бояд ин ранги этаж ба этаж, этаж ба этаж, ҳамин хел карда боло барафтан дар кор. Баъд мебинед, ки аста аста кортон пеш рафтан мегирад. Ана баъзе ин мазмуни он надорад, ки ё рафиқи пеши хати ҷудо шуда тамом, мегӯӣ, ки дига телефон накун, ман гап намезанам. Не, просто ё рафиқи пеши хати як маҳ ба 2 маҳ ба як бор ҷамъ кунед, дамаша як чой течум, гӯяд, ки аз сидқи дил ман мехоҳам, ки шумо ман дигар ки не, ман мехоҳам, ки просто мақсадам расам. Диққат кардаистед, я ҳаёт ба шумо интихоб карданатон дар кор: ё ки ҷурабоз мешед, ё ки аз паси мақсадатон меред, ё ки таги телевизорро мегиред, ё ки аз паси мақсадатон меред, ё ки шумо бача бояд, ки шумо выбирать кунед. Ҳаёти ман ба доимо ҳамин хел чӣ буд, ки ман маҷбур будам, ки як чиза выбирать кунам. То есть постоянно надо выбирать, выбирать. Нигоҳ кунед, я нигоҳ кунед, выбирать байни интихоб кардан дар кор, байни ё рафиқати гаштан, тӯй ба рафтан, ман ҳамин хел, ё ки аз паси мақсад рафтан, ё ки выбор кардан дар кор, мисол, доимо телевизор тамошо кунӣ, ё ки политика фаҳмидан, мана ин влогерро тамошо карда гаштан. Баъзе ин влогерро тамоман фикрҳои хом доранд. Ё ки аз паси мақсад рафтан, нигоҳ кунед, я ё ки шабу рӯз рафта кор кардан, аз паси мақсад рафтан. Шумо ба доимо бояд ки интихоб, перед вами всегда выбор. Шумо маҷбуред, ки як чиз интихоб кунед. Ман доимо паси мақсадам рафтам. Ҳаёти шумо ба баъзан вақт духтарои нағз пайдо мешавад. Духтарои нағз пайдо мешавад, ки шумо орзу доред, ки ошиқ бошед, орзу доред, ки шумо ҳавасманд бошед. Не ки анамун бам бояд каллатона гум накунед, Лайлию Маҷнун гуфта, хурмои ширин гуфта нагардед. Фаҳмидед? Чиба ки мардуми мо ба беҳад бисёр шерхунишу, беҳад бисёр, ман ҳамин ваяш, чӣ гум, слишком бисёр ҳамин любовь ба дода шудагии мардум дия. Ана шумо ба выбор: вай вақте ки вай духтар пайдо шуд ҳаёти шумо ба, ё вай шумо ба мотиватсия шуда, қувват дода, шумо пеш ба мебарад, ё ки вай шумо ақиб ба мебарад. Ман доимо ҳаётам ба аз мақсадама выбрать кардагӣ. Выбирайте цели. Ин беҳад заруртарин чия, ин беҳад заруртарин чи. Ман ҳозир бисёри шумо чатоба нависта истодед, ки ман 1000 доллар дорам. Ман дида истодам ку, чун баъзан успеть, баъзе саволотонро успеть карданам, хондам. Ба 1000 доллар дорам, 4000 доллар дорам, 5000 доллар дорам, чӣ кор кунам? Не, бародаро, ҷамъ карда исто. Ман шумо чӣ мегӯм? Ҷамъ карда исто. Пули кам қати бизнес накун. Пули кам қати бизнес кардӣ, банкрот мешӣ, пулот нест мешавад. Пули кам қати бизнес сар накун. Ҳамин 4000, 5000 аввал майни сарат бамон. Ягона ҷое ки пулат нест намешавад, 500 доллар, 200 доллар, 300 доллар ин майни саратай. Дигар ҷо ба ту вай пулат нест мешавад. Барои ҳамон пули кама фақат образование бамонед, вай беҳтарай. Ва вақте ки вай майни саратон бамондед, вай инвеститсия кардед майнаи саратон ба, фаҳмида истодед? Майнаи саратон ба ки мондед, вай шумо ба нақшаи дигара пайдо мекунад. Фаҳмиштон дига мешавад. Фаҳмиштон ки дига шуд, нақша дига мешавад. Нақша ки дига шуд, шумо аста аста уже кора дига хел бурдана ёд мегиред нисбати дигаро. Як қадам пеш, як қадам пеш, як қадам пеш, аста аста пеш ба бурафтан мегиред. Пули кам қати бизнес сар мекунед, ҳозир пултон намерасад, қарз мегиред. Қарз ки гирифтед, всё. Аста аста мебинед, ки қарз ба фурӯмадед ва як рӯз на рӯз маҷбур мешавед, вай бизнеса маҳкам мекунед. Фаҳмиданед? Вай бизнеса шумо баҳраш мебуред, маҳкам мекунед. И оқибаташ чӣ мешавад баъд? Оқибаташ азоб мекашед. Ман ба медонед, чандтин одамо мебиёд пеши ман, ки мегӯяд: «Муаллим, ман қарз бафтадагӣ, қарздор шудагӣ, чӣ кор кунам, қарзама чӣ хел бурорам, чӣ хел аз қарз буром?» Ҳамин одами бисёре мебиёд, ки бовар кунед, бечора бизнес кардааст, хайр, нашудааст, бизнес ин чизҳо мешавад, қарз бафтидааст бечора. Ин хеле одамо хеле бисёр мебиёд. Барои ҳамон ман гуфтаниам, ки пули кам дошта бошед, майни саратон инвеститсия кунед, хонед. Бо нагӯед, ки ҳозир мардуми мо як баъзе бачаҳои мо фикраш хоманд. Бо гумон накунед, ки муаллим ин гапа мегӯ, чиба ки мегӯ, ки дарсои ман, дарсои ман бар хоҳӣ рав, нахоҳӣ нарав, куҷое ки рафта мехонӣ, рафта хон. Не ки, бародари азам, хон. Чиба ки мардуми мо баъзе рост, ҳамто гапи ростам гӯед, ки ва чапа карда мазмунаша мефаҳманд, одат кардагӣ. Чиба ки дарунаш чиркин, дарунаш ки ҳамин чиркин ки шудаги, гумонбар шудаги, худаш ки ҳамон хелай, ҳамаи ҳамон хел гумон кардан мегирад, гумон мекунад, ки ҳама ранги худи ҳаваяй. Ҳамин шумо гирду, вақте ки гирду атрофи шумо ба одами тури кам монд, вақте ки гирду дини шумо ба одами хуб кам монд, шумо дар ҳақиқат ҳамин хел гумон мекунед, ки ҳама ҳамин таврай, ҳама ҳамин хел дурӯғгӯай, ҳама ҳамин. Чиба ки ин дурӯғтон гуфт, дурӯғ гуфт, вай дурӯғ гуфт, атрофатон ба ҳама ки ҳамин хеле шуд, ҳамон хелай. Барои ҳамон хотир набаролед, ки шумо чӣ хел инсон бошед, ҳамон хел одамо деври шумо ба ҷамъ мешавад. Агар ки шумо асал бошед, ору гирди шумо ба ҷамъ мешавад. Агар ки шумо чирк бошед, грязь бошед, гирди шумо ба пашша ҷамъ мешавад. Хотир набароред. Бо такрор мекунам: агар ки шумо асал бошед, дар гирди шумо ору ҷамъ мешавад, ки ору бо асал метиҳад. Фаҳмида гиред? Гирди шумо ба ору ҷамъ мешаваду, ки ору бо асал метиҳад ба шумо. Лекин агар ки шумо чиркӣ бошед, чирк бошед, ғаразнок бошед, гирди шумо фақат пашша ҷамъ мешавад, ки пашша фақат бо заҳролуд мекунаду ягон кори дига намекунад. Хотиротун набурод. Фаҳмидед, а? Буин бошед, чиркин бошед, гирду динтон ба пашша ҷамъ шуда ҳам мегирад. Баъд шумо пашшоба нигаҳ кард, гум мекунад, ки ҳама ҳамон хелай, ҳама ҳамон хел мегӯяд, ки вай боша ганда ҳасту, ҳаме ҳамон хелай. Барои ҳамон баъзе як бача савол додааст, ки ман ҳама ҳазор сомона, 60 000 сомона ё пул 5000 дорам ё 60 000 гирифта боз савдо кунам, мешавад? Майла, ҳамон бизнеса ба даст занед, ки ҳамон бизнеса ба даст занед, ки ҳамон бизнеса мефаҳмед. Бизнесе ки намефаҳмед, чаққа нашед. Хотирот набурод, дар дунё Худованд ягон одами беҳунар офаридагӣ нест. Якумин чизе ки мехоҳам, ки дуруст фаҳметон, нигоҳ кунед: ман ҳамин стакана банда офаридагӣ. Яке ҳамин стакана ки офарид, як ба як мақсад кардагӣ. Ҳамин стакана ба як мақсад кардагӣ, ҳамин хел не? Барои ҳамин як мақсад ҳамин стакана. Агар ручка бинед, ҳамин ручка ба як мақсад сохтагианд. Фаҳмиданед? Мана ин телефонам ба як мақсад сохтагианд. Ҳар якти ҳамин чӣ ба як мақсад пайдо шудагиай. Ҳаме ҳамин чизҳо, ҳаме ҳамин чиза ба як мақсад сохта шудагиай. Анакун, барои ҳамин дар дунё ягон одаме ки ҳамту просто так пайдо шуда наметод. Чунки Худованд вай ба як ҳунара додагӣ ҳай, барое ки вай умраша додагӣ. Рӯзе ки ҳамин фаришта мебиёду чормоҳагиш ба ки дар пешонаи вай менависад, чорта чиза менависад. Якта чизе ҳамин чанд сол умр мебинад. Ҳамина ман Қуръон ба тафсири Қуръон бихондам. Чанд сол умр мебинад, чанд сол. Дуюмин чизе ки менависад, ҳунар менависад, ҳамон ҳунаре ки вай ҳунара истифода бурда ризқаша бояд гирад. Сеюмин чизе ки менависад, ризқай. Фаҳмиданед? Вай ҳамон ҳунара истифода карда, вай ризқаша оварданаш дар кор. Барое ки ҳамон ризқаша ба даст биёрад, вай бояд ки ҳамон кора кунад. Вай ҳамту карда бемеҳнат вай ризқаша гирифта наметавонад. Вай ризқ меҳнат карда баъд мегиред, ҳамон ҷо рафта ҳаракат карданаш дар кор. Чорумин чизе ки Худованд аз рӯзи азал навистагиай, ин бахти инсонай, чӣ хел вай фарзанддор меша ё не, бахташ чӣ меша ё не. Вот, барои ҳама қадар шумо фаҳмиданатон дар кор, ки дар дунё ягон одами беҳунар пайдо намешавад. Ҳамон бизнес ба даст занед, ки ҳамон бизнес ҳунари шумо ба мувофиқ ай. Ҳамон ҳунаре ба даст занед, ки ҳамон ба хоҳиши Худованд ай, розигии Парвардигор ай. Вақте ки вай кор ба шумо даст мезанед, ки вай ба розигии Парвардигор ай, кортон беҳад ба барака мешавад, кортон ба барака мешавад, пеш мерад. Пештартар ман чӣ хел фикр мекардам? Дута чиза ман фаҳмидаги ҳаёт ба мехоҳам, ки шумо ба гум. Якумин чизе, ки беҳад зарур аст, фаҳмиданатон дар кор аст, ин чи? Вақт дар кор барои муваффақ шудан. Манам пештартар ҳамин хел ақида доштам, ки вақт дар кор барои муваффақ шудан. Дар ҳақиқат вақт дар кор. Як сол, 2 сол ба шумо муваффақ намешед. Баъзе вақт 5 сол дар кор, баъзе одам бас 10 сол дар кор, ҳар хел направление ба. Ҳамин 7 сол агар ки як направление ба аз болои худатон кор кунеду ҳамон ба мутахассис шиду профессионал шид, муваффақ мешед 7 сол. Чунки ин ҳафт ҳафта Худованд ҳамин хел сохтагӣ, ки нигоҳ кунед, як ҳафта 7 рӯз дорад. Худи Қуръон навиштагӣ, 6 рӯз ба ин дунё аз сохтагӣ Парвардигор, весь ин галактика, ҳафтум рӯз ба уже дам гирифтагӣ. Агар ки шумо хунда бинед, ҳамин ҳай фаҳмида истодем. 7 сол ба шумо бемалол муваффақ шуда метавонед любой соҳаба. Агар ки ҳаёти тамом миллионеру миллиардера бинед, 7 сол, 10 сол ба миллионер шудага, 15 сол, 18 сол, 20 сол, 25 сол миллиардер шудага. Просто ҳамоно чётко фаҳмидан дар кор, ҳамон ба нигаҳ карда кор кунед, шумо ба мешад ҳамон чи. Ва ин беҳад зарурӣ дорад, ки шумо ина фаҳмида дарк кунед. И якумин чи? Вақт дар кор барои муваффақ шудан. Вақте ки ман баъзе вақт мебинам, ки бачаҳо 15 сол кор карданай, 20 сол кор карданай, 10 сол кор карданай, не ки муваффақ нест, сразу мефаҳмам, кораш ба барака нест, кораш ба барака нест. Дута чи якҷоя буданаш дар кор: ҳам вақт дар кор, профессионализм хати, ҳам барака дар кор кори шумо ба. Барое ки коратон ба барака шавад, шумо бояд ки тозакория фаҳмед, ҳамон коре кунед, ки ҳамон кор ба розигии Худованд аст, ҳамон коре кунед, ки Худованд гарантия метиҳад. Агар шумо диққат карда хонеду бинед, анамин Қуръона хонда бинед, худатон хонда бинед, худатон просто китоба гире хонед, ягон мушкилиш нест. Арабиша намефаҳмед, таҳлилаша хонед. Арабиша хондан савобияташ баланд, не ки агар нафаҳмед, шумо вашам хонданатон дар кор. Фаҳмиданед? Агар ки шумо хондеду, гӯем, мазмунаша намефаҳмед, арабиба хонед, тафсири тоҷикӣ ба хонед, русӣ ба хонед, ҳамон забоне хонед, ки шумо мефаҳмед. Хоб, ки шумо рафта кунед ҳамон чиза, шумо беҳад ёрдамаш калон мешавад. Дута чиза доштанатон дар кор: профессиональный илм дар як дастатон, дар як дастатон технология, дастатон Қуръон. Ҳамин дута чиза қапида гирифтед, ина шумо ба ёрдам мекунад профессионально кора сохтан, ина шумо ба ёрдам мекунад баракат сохтан кори шумо ба. Ҳамон коре кунед, ки Худованд шумо ба гарантия додагиай барои муваффақ шудан. Коре ки Парвардигор гарантия наметиҳад, просто накунед ҳамон кора. Нафси худатон ба ғолибият шавед, ақлатона бузург кунед, ки нафсатон ба зӯраш расад. Ақлатона бузург кунед, ки характератон ба зӯраш расад, камбудитона ислоҳ кунад. Ақлатона абболои худатон кор кунед, абболои ақлатон кор кунед, ки мана ҳамин эҳсосоти шумо ба, камбудии шумо ба зӯраш расад. Вақте ки одам ақлаш камбудии худаш ба зӯраш намерасад, вай ҳайвон мешавад, ҳайвон ба наздик мешавад. Одаме ки ҷаҳолат ба дода мешаваду одаме ки характераш чай, вай аста аста поён ба рафтан мегирад. Китоб бисёр хонед. Вақте ки китоб бисёр хондед, илм бисёр гирифтед, фикратон пурра мешавад, ақлатон пурра мешавад, суханатон ба мазмун мешавад, коратон натиҷааш дигар хел мешавад. Агар не, ин корро накунед, натиҷа надорад. Вақте ки шумо чат ба нанависедун, бачаҳо, бисёр шумо гӯш кунедун, гӯш кунед, ки як чи фаҳмед. Ва аз сабабе ки шумо чат ба бисёр менависед, вай бефоида. Шумо гӯш кунед, ки фаҳмед. Вақте ки ман гум ки савол ти, баъд савол ти. Ҳозир навистагиотон бефоида мумкин не, ва гӯш кунед беҳтараш. А ин шумо як чи баҳра бурдан мегиред. Вақте ки шумо фикратон фақат ина пурсам ва я пурсам, ин хел кунам, шумо ҳеҷ чи гӯш накарданед. Одам гӯш кардана ёд гирифтанаш дар кор. Инам як ҳунари калонтаринай, ин як ҳунари беҳтаринай. Фаҳмиданед? Ин як ҳунари беҳтарини. Одама нигоҳ кунед, майнаи сари шумо бояд ки банд набошад, майнаи сари шумо бояд ки диққаташ ҷалб бошад анамин гуфтагиҳо мо ба. Лекин вақте ки майнаи сари шумо просто банда, фаҳмидане? Вақте ки майнаи сари шумо банд аст, ки чӣ савол тиҳам, чӣ пурсам, шумо ягон чизо успед намекунед омӯзед. Ягон чиза. Ин беҳад зарур. Ман вақт метиҳам барои савол доданатон. Вақте ки ман гуфтам ки савол тиҳед, ҳамон муддат ба савол тиҳед, пожалуйста, додан гиред. Ҷонам хати ҷавоб гуфтан мегирад. Ва барои ҳамин қадар бисёр мардуми мо ҳаракат мекунад ки бизнес кардана тез ёд гирад. Тез ёд намегиред. Мо аста-аста ман дарс дода бурда истодиям. Агар шумо бисёр каналҳои мо гӯш кунед, ман ҳамин канал, канали самои, канали личная компания мои само Тоҷикистон, мана YouTube, мана Instagram, фаҳмиш дига шудаш дар кор, баъд натиҷа дига мешавад. Чунки ин фаҳмишу ин чиз рафтор ба даъва мекунад, дахолат мекунад, рафтор ки дига шуд, натиҷа дига мешавад. Барои ҳамон мо аста-аста ҳамин кора кардем. Мана ин дигар каналҳо агар дидагӣ бошедтон шумо, канали Дефилму дигар ҷоба ман барномаи Чашмаи Умед қати баромад мекунам. Ҳамон аста-аста қадам ба қадам ҳар ҳафта дарс дода ман рафта истодиям. Ба кадом мазмун? Барое ки этап ба этап, қадам ба қадам боло бироем. Шумо як бор худатон фикр карда бинетон. Фикр карда бинетон. Парвардигор агар ки бинед, ҳамон Қуръон ба тафсираш ба гуфтагие ки ман дини шумо мукаммал кардам. Дигар ҳаққи шумо ман ба намонд. Ман хулоса омадам ки Парвардигор агар ҳамин гапро гуфтааст ки ман дини шумо мукаммал кардам, ин чӣ гуфтаги гап? Ин гуфтаги гап ки ҳамин қадар соло аста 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 мукаммал шудаги дин. Аз ҳазрати Одам то ба имрӯза миллиард сол. Фаҳмидане? Ҳамин хел аста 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 дини шумо ман мукаммал кардам. Парвардигор ки вай ки тавоно буд, метунист ки ҳамина сраза кунад. Не ки вақте ки вай бандаи офаридаги ай камбуди бандая медонад. Вай камбуди бандая медонад. Барои ҳамон миллиард солҳо рафт ки Парвардигор дини худаша дар замини худаш сохтаги ҳамина ҷобаҷо чӣ гум внедрит кунад, халқ расонад. А шумо мехоҳед ки дар 2 рӯз бизнеса ёд гиред. Ҳамин мумкин ки 2 ҳафта аз мана гӯш карданед ё ки 2-3 маҳ шуд гӯш карданед, сразу мехоҳед ки миллионер шавед. Сразу мехоҳед ки бизнесмен шавед. Не, бародар, бизнесмен хел намешавад. Ман мехоҳам ки шумо дар ҳақиқат бизнесмен шавед. Фаҳмиданед? Шумо тез бизнесмен шудан наметавонед, бачаҳо. Ин чиза ёд гирифтанатон. Ман намехоҳам ки пулотун нешад. Вот чи ба барои ҳама қадар. Ҳозир ман гуфтам ки хера вай бизнеса кун, шумо давида рафта мекунед, не ки пулотун нест мешавад. Барои ҳама қадар ман намехоҳам ки камтар пуле ки шумо пасандоз кардани вай нест шавад. Пуле ки меҳнате ки шумо кардани вай нест шавад. Ҳамин фикри шумо қатъи, ҳамин одами оддӣ ба одаме ки пула идора кардан наметавонад, дасташ ба $10,000 тиҳед. Просто гиреду дасти вай ба $10,000 тиҳед. Одами оддӣ ба вай $10,000 все равно нест мекунад. Вай все равно вай пула нест карда гум мекунад. Фаҳмиданед? Як дам вай ин пула нест карда гум мекунад вай одам. Барои ҳама қадар бефоида аст одаме ки илм надорад, дасти вай ба пул додан. Қадар ҳозир ман чӣ кор карда истодам? Аввал шумо тайёр карда истодам. Ранги ками деҳқон вақте ки вай тайёр мекунад ку, аста аста тайёр мекунад ки замина. Аввал замина тайёр карда, баъд дона мешиносад, мешиносад. Ҳозир кори ман карда истодаги ҳамин. Шумо аста аста тайёр шаведон. Худо хоҳад мешавад. Ман паго соати 9 дар Хуҷанд дарс дорам, дарси офлайн қати живой, интернет қатини живой. Ман медонам ки шумо аз ҳар тарафҳои дунё гӯш карда истодетон. Як қадами шумо аз Москва мумкин, як қадами шумо аз дигар давлатҳо, аз Германия, дигар давлатҳо гӯш карда истодетон. Хешу табортон бошад, роҳ кунед, дарс ба биёд. Пагоҳ ман дарс медиҳам, чӣ хел финансовый модела сохта наша барои пули именно даромади оилавӣ идора карда, управлять карда, ҳавая зиёд кардана. Ин 6 соат вақт дар кор ки ин чиза ман ёд диҳам. 6 соат вақт дар кор. Ва ман этап ба этап рафтанам дар кор. Аз майда майда сар карда этап ба этап нишон диҳам. 6 соат вақт дар кор. Барои ҳамин қадар ин системае ки ҳамин система ман кор карда, пушти ҳамин система доктор экономический развитие гирифтагӣ. Фаҳмидане? Анакон чизе ёд метиҳад ин система? Чӣ хел кор кардан дар кор ки нигоҳ кунед, чӣ хел система сохтана ёд метиҳад. Дуюм, чиз ёд метиҳад? Дуюм ки чӣ хел кардан дар кор ки умеду орзуҳотон шумо управлять накунад, шумо бояд управлять кунед. Сеюм, финансовый интеллекта месозад. Чорум, намемонад ки одам қарз баафтад. Агар ки одам, панҷум, агар ки қарз ба бошад, аз қарз одама мебурорад, дар он қарз бафтидагӣ бошад. Шашум, капитал сохтана ёд метиҳад. Ман ҳозир бисёротон баъзан вақт идеяҳо доред, ягон фикротон ҳаст, не ки пул намерасад ки ҳамон бизнеса созед. Ҳама ба акси чӣ, ба капитал набуданаш, ба капитал набуданаш, ба барои ҳамин қадар ин беҳад зарур аст ки капитал сохтана ёд гирифтан дар кор. Ман шумо ба якта савол метиҳам. Мехоҳед ки фаҳмед ки илми пулиятон дар кадом дараҷа ҳаст? Барое ки фаҳмед ки илми пулиятон дар кадом дараҷа ҳаст, сета саволи ман ба ҷавоб диҳед, сразу мефаҳмед. Якум савол: то ба ҳамин рӯза шумо пул кор кардед, меҳнат кардед, то ба ҳамин рӯза ҳамин пули коркардагитона шумо ягон ҷой ба вложить кардед, сарфи назар ин буд хӯрока, хона, либос, бизнес, ҳамин пули коркардагиотона ҷое ки шумо вложить кардед, истифода бурдед, а ҳамон вложить кардагитон кадома шумо ба ҳозир даромад дода истода? Якумин нишонаи финансовый илми шумо мана ин. 5 сол, 10 сол, 20 сол боз аст шумо кор карда истодед, баъзе шумо 30 сол боз аст кор карда. Ҳамон пули коркардагитона шумо всё равно ҷое ба вложить кардед, а ҳамон пули вложить кардагитон чанд қадар ҳава шумо ба даромад оварда истода? Ин якум нишона. Агар ки даромад наоварда боша ягонташ ё ки камаш, росташа нависетон, ҳава бисёра шумо ба даромад оварда истодааст. Медонам ки вақте ки ман ҳамин савола метиҳам мардум ба, 99% одам ба ноль, ягон чиш даромад намебиёрад, чунки вай пула дигар ҷо ба сарф кардагӣ. 99% одам мегӯяд ки ягон ташмон ба даромад наоварданай. Значит, акси чӣ? Ба акси ки илми молӣ набуд. Дуюм саволе ки ман шумо метиҳам: як сол пешангӣ, як сол пешангӣ пуле ки дар дастатон буд, як сол пешангӣ пуле ки ҳозир ҳавая шумо саришта кардан тавонистед ё не? То есть мисол, 2 сол пеш аз ин ё 3 сол пеш аз ин ё як сол пеш аз ин 1000 доллар, баъд аз як солаша ҳамин пула шумо дастатон ба саришта кардан тавонистед ё не? Вақте ки ман ин гапа мегӯм, ин дуюм саволи ман, 99% одамо мегӯяд ки не, вай пул нест шуд, нест. Ин дуюм нишонаи илми пулӣ доштани шумо. Фаҳмиданед? Барои ҳамон шумо ина нағз фаҳметун, бачаҳо. Сеюмин чизе ки ман мегӯм: сол аз сол, сол аз сол, ин сол аз сол умратон гузашта истода, сол аз сол саломатии шумо кам шудан мегирад, зиндагӣ қимат шудан мегирад, сол аз сол, сол аз сол зиндагӣ бо қимат шудан мегирад. Ҳаёти шумо ба капитализатсия шуда истодааст ё не? Чунки агар ки ҳамин чиз набошад, шумо сол аз сол камбағал шудан мегиред. Шумо бояд ки ин гапи мана нағз фаҳмед. Чиба мардуми сарватманд сол аз сол бой мешавад, а мардуми камбағал камбағал шудан мегирад? Чиба ки мардуми сарватманд актив дорад, активаш қимат шуда рафтан мегирад. Мардуми камбағал ин чиза намефаҳмад, меҳнати кардагӣ, пули кардагиша хӯрда, тӯй карда, нест кардан мегирад. Баъд сол аз сол ҳаёт дигар шуда истодааст. Шумо бояд фаҳмед, якумин проблеме ки шумо бояд фаҳмед: ҳаёт рӯза рӯз қимат мешавад. 1000 сомонӣ ба 5 сол пеш аз ин зиндагӣ кардан метавонистед, ҳозир зиндагӣ кардан наметавонед. 200 доллар ба ё 100 доллар ба чизе ки 10 сол пеш харидан метавонистед, ҳозир харидан наметавонед. Дуюм проблемае ки шумо бояд фаҳмед, дуюм проблемае: рӯза рӯз мардуми камбағал зиёд шудан мегирад. Мардуми одаме, ки қарздор аст, зиёд шудан мегирад. Агар ки шумо намехонед, шумо якта ҳамоно шуда мемонед. Як бор шумо гирди дунятона бинед, гирди дунятона бинед як бор. Нисбати 20 сол пеш ҳозир одамо қарздор, одам, шумораи одамои қарздору кредит доштагиҳо бисёр шуда ё кам? Бисёр шудааст, ки кам намешавад. Ина аз хотир набуроред. Агар ки шумо намехоҳед қатори во будан, хондантун дар кор. Сеюм проблеме, ки бояд фаҳмед: одам 8 соат, 12 соат, 10 соат даромад дорад, ҳашт, даҳ, 24 соат расход дорад. Фаҳмиданед? Вақте ки шумо ҳамин худатон просто ақлатона кор фармед, агар ки одам 10 сомони даромад кунаду 24 сомон расход кунад, разве вай пеш мерад? Ме вай пешрав намешавад, ягон вақт пеш намерад. Беҳад фаҳмед, ки ягона чизе, ки 24 соат кор мекунад, ин пулак. Пула корфармаша ёд гирифтан дар кор. Дар кортон бошад ин илмо. Паго ҳаракат кунед, агар ки дар Тоҷикистон бошед, анамин дарс ба бед. Да ман аз худи ҳамин, аз Тоҷикистон Германия мерафтам хондан, Япония мерафтам, Америка мерафтам. Ман куҷоҳо только хондан рафтагӣ нестам. Австралия рафта хонда омадам. Чиба? Чиба ки ман ба дар кор аст ин илмо, беҳад зарур аст илмо. Барои ҳамон шумо дар кор боша, ҳаракат кардан дар кор. Общем, 21 август ба соати 9 ба ҳамин Хуҷанд Старта, сеюм этажи офиси мо ҳаст. Ана чӣ хел пул аз саришта карда идора карда зиёд карда нашад. 500 сомонӣ местад, ҳамин сомони копейка нисбати он илме, ки мо метиҳем. Шумо мефаҳмед ин чиза? Телефон мегиред, туфли мегиред, ама қабул местад. Дуруст меохе? Телефон мегиред, ама қабул местад, туфли мегиред. Связь пайдо шуд ми неми, бачаҳо? Шумо мана дида истоди ё не? Шумо мана дида истоди? Бале, диданед? Гӯш карда истодед ё не? Фаҳмида истодетон ҳамотон? Фаҳмиданед? А хотиротон набурод, ки 500 сомонӣ ба шумо меред, ҳозиру соат мегиред, меред, костюм мегиред, меред, диван мегиред. Вақте ки одамо мегӯяд, ки рафт дарс ба пул ки мегӯяд, э, қимат буда. О, қимат нисбати чӣ қимата? Нисбати камбағалӣ медонӣ чӣ қадр арзонай? Нисбати умре ту гузашта медонӣ чӣ қадар арзона? Нисбати тӯе, ки ту мекунӣ, медонӣ чӣ қадаре арзона? Нисбати қарзҳою процентое, ки ту дода истоди банк ба, медонӣ чӣ қадар арзонай? Миллион бор арзонай. Ман намедонам, баъзе одамо куҷош қатъи фикр мекунад, ақлаш дар куҷо ҳаст. Чунки вай илм ба пул додан, ки илм ба ки пул надодааст, илм ба ки ягон бор пул надодааст, гумон мекунад, ки ҳаме чи бепул буданаш дар кор. Ҳаёти шумо ба ҳаме чи ба пулаша метиҳӣ. Анами камбағале ба пулаша метиҳӣ, баъд камбағал мешӣ. Тамоми чизе, ки мана хонат ба даро, ҳам ту хонат ба даро, ҳам ту нигоҳ кун хонат ба. Ҳар як чизе, ки ҳамин хонат ба аст, ту вай ба пул додагӣ ҳастӣ. Ҳар як чизе, ки дар ҳаёти ту пайдо шудагӣ аст, ту вай ба пул додагӣ ҳастӣ. Ягон ҷо ба расм бошад, мана сурат аст, сурате, ки ту ягон ҷо рафтагӣ, ҳамун саёҳат бам пул дода рафта будӣ, ҳамун расмам пул додагӣ ҳастӣ. Тамоми чӣ ба а хотиротон набурад: бадбахтӣ ба ҳам пул метиҳед, камбағалӣ ба ҳам пул метиҳед, қарз ба ҳам пул метиҳед. Ҳам ту ягон чи пайдо намешавад. Фаҳмиданед? Се бор, ду бор, ҳамин ду бор рафиқат қатидаро, ҳамин вай ба Душанбе ба ё як бор сета, чор кас рафиқат қатидаро, 500 сум, 600 сум мешавад. Туалет зиёдтар шуд, ҳаёти ту дигар намешавад ку. Ман намедонам, баъзе одамо ба чӣ хеле инакда кадом забон хати фаҳмондан дар кора, ки вай фаҳмад, ки вақташ раси хундана. То кая орзуи мардикорӣ мекунем? То кая давом мешавад ин чи? То кая? Ина бояд ки фаҳманд мардуми мо. Ҳаракат кунед, дарс ба бетон. Рӯзи 22-юм соати 9 дарс сар мешавад. Ин дарсе, ки 22-юм ба дарс метиҳам, соати 9, фақат барои ҳамон одамое аст, ки нигоҳ кунед: 21-ум ин дарс барои ҳама ҳаст, барои любой одам, ки мехоҳад, ки орзу дорад, ки зиндагиш нақшад, барои любой одам аст. Рӯзи 21-ум соати 9 сар мешавад. А рӯзи 22-юм бошад, даҳ 10 шагов, как стать миллионером территории Таджикистана, 10 қадаме, ки шумо миллионер мекунад дар Тоҷикистон. Ин тренинг фақат барои соҳибкора, барои бизнесмена. Агар бизнес дошта бошеду бизнесмен бошед, биед. Бизнесмен набошед, набиед. Чунки шумо вай гуфтугӯи ман, то есть практиковать карда. Ма қадар агар бизнестон бошад, соати 10 саҳаре, ҳа, 1000 сомонӣ, $100 баъд илми миллионера шумо ба ҳеҷ ки наметиҳад. Шумо медонед, ки дар дигар давлатҳо дарсҳои ман чӣ қимат. Оҳо, як бор равед дигар давлатҳо, бинед, ки чанд пул ба шумо дарс метиҳам. Ман салому алейк мегӯм ба шумоям. Ана ҳамин хел гап. Аз рӯзи 24 то 29 август, аз рӯзи 24 то 29 август, ана дар соҳили баҳри Қайроқум дарс мешавад. Вай танҳо барои соҳибкор, барои бизнесмен, барои ҳама одам, барои ҳама одаме, ки соҳибкор ҳаст, барои одаме, ки соҳибкор шавад. 5 рӯза мини мастер класс. Ана ҳавай ба ҳаракат карда раведтон. Дар Россия бо забони тоҷикӣ китобҳои мо ҳаст. Шумо Голос Мигрант ба муроҷиат кунедтон. Бисёротон медонедтон вая влогера Ҳабибулло Голос Мигранта. Дар Россия китобҳои тоҷикӣ мо ҳамон ба ҳаст. Ҳамон талаб кунедтон, телефон карда пурседтон, ҳавай ҳаракат карда шумо дастрас карда методам он чиза. Ҳамон пурседтон, худо хоҳад, дастрас карда мешавад. Ман бисёр ҷавоба дидастам, ки нависта куҷо китоба гирем. Ман ростига бисёро ба канали худомо, ба канали Диловар ба ман гуфтаги, ки ҳақиқатан тагаш нависетон телефонои ҳамон одама, куҷо гирифтан метон. Барои ҳама қадар хонетон китобҳо, ёфта хонетон. Русишам ёфта хонетон. То Русия мефаҳме, ку Россия ба боши, Русия медонетон, ку тамоми магазинҳои Россия ба ҳастай. Аз он ру ба ҳастай. Англисӣ хоҳед, англисӣ даретон, вай ба англисиам ҳаст. Ӯзбекистон бам ҳаст. Ӯзбекистон бам ҳамон канали Самот забони русӣ қати агар нависетон, ҳамин ҷо ба ҳаст. Ташкент ба ҳаст, Самарқанд ба ҳаст, Бухоро ба ҳаст, ҳамин ҷо Ӯзбекистон ба ҳаст. Бисёр шаҳрош ба. Мо наздики ба офиси худама кушода истодам Тошкент ба. Вақте ки вай шу адресҳошо ҳама шумо мепартем, мебинедтон. Барои ҳамон агар Ӯзбекистон ба гирифтанӣ бошедтон, ба забони русӣ дарояд, Международный центр развития человека само ба дароядтон. Ҳамон ҷо даромада, сайти мо ба даромада бинед, ҳаст. Қазоқистон ба ҳамин шаҳрош ба аст. Забони тоҷикӣ қате ки мумкин наёбедтон, яки забони русӣ ба меёбедтон. Қазоқистон вай ба мумкин Ӯзбекистон забони русӣ ба бошад. Электронный русӣ ба ҳаст, тоҷикӣ ба не. Русӣ ба ҳамаш ҳаст электронный. Аудиокитобҳо ҳаст русӣ ба, беҳад аудиокитобҳои бақувват ҳаст забони русӣ ба. Аста-аста тоҷикҳошам мешавад. Вақту соаташ мебиёд, вашам шуда истодааст, худо ба шукр, вашам аста-аста мешавад. Бисёр саволотон ман гӯш карда дида истодам, баъзеша успеть, баъзеша мекунам, мехонам, баъзеша не. Вот. Яктотон нависед, ки ман магазини обувь дорам дар Алмато, бо магазини продукты мекушодани ҳастам. Маслиҳати шумо чӣ? Бачам, бе анализ кор накунед. Ман ҳозир чизе, ки шумо багум, это просто будет мнение. Просто ҳамто як мнение мешавад, я? Фаҳмиданед? Просто як мнение мешавад. Ин вай намешавад. Ин точно барои шумо ёрдамаш мерасад ё намерасад, худо медонад. Барои ҳамон анализ карда баъд кунед он. Чӣ хел анализ карда? Анализ карда. Ин чӣ гуфте гап? Вақте ки мо Алмато ба ме, дигар шаҳрҳо ба ме, ҳамон ҷое ки куҷое ки бизнес мекушодагӣ ҳасте, аввал маркетинг кунед. Анализ карда бинед, ки 1 километр, квадратный километр ба 1 километр есун, 1 километр усун, 1 километр усун. Агар ки ҳамон территория ба набошад, ҳамон бизнес шумо кардани ҳастед, ҳавая кунед. Агар бошад, накунед. Чунки кордон пеш намерад, агар бошад. Конкуренция зиёд. Бевай вот. Беҳад зарур, ки шумо анализ карда баъд кор кунед. Бе анализ кор кардед, бой метиҳед. Бе анализ кор кардед, кортон пеш намерад. Хуб, ҳамватанои азизу гиромӣ, телефон, телефоне, ки шумо ба ёрдам мекунад, телефоне, ки ба телефоне, ки шумо муроҷиат карда метавонед, занг занед, дигар ҳаме чизе, саволое, ки доред, пурсетон: 92 970 40 40. Бо такрор мекунам: 92 970 40 40, 92 970 40 40. Анами телефон ба телефон кунед, пурсетон саволое, ки доред, тиетон. Конечно, телефони 92 Тоҷикистон ба, агар дигар давлатҳо набор мекардаги бошед, коди Тоҷикистон монед, ҷамъи 992, баъд дальше набор кунедтон. Ман ҳозир дар Тоҷикистон. Ҳамин границаҳо 1 сентябр мегӯянд, кушода мешавад. Кушода шуд, баъд ман, значит, меравам. Дар ҳамин вақт Худованд ҳамин хел сохт, ки дар ҳамин муддати карантин ман бояд ки дар Тоҷикистон бошам. Дар ин Тоҷикистон ман хеле бисёр кора кардам. Худо ба шукр, як гала халқамон ба хизмат кардем. Бо дальше худоҳофиз, дар амони Худо бошед, илоҳи садсола шаветон. Ман умедворам, ки ҳамаи шумо ақлан як чиз баҳра бурда истодед. Ин суҳбатҳои мо камакам бошад, як чиз барои шумо фоидаш мерасад. Хештабортона хонентон, барори кор шумо ба амотон. То боздид, садсола шаветон. Худо ҳофиз, худо ҳофиз.